Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Бародароне ки аз шаҳри Санкт-Петербург, Москва, Қазоқистон граница рафтанӣ ба канали Хори Салоҳ ҳиҷома подписатсия кунед, лайка бизихем бародаро. Имрӯз 30 айпага иса ҳар як нафаре ки занакое ки эҳтиёҷ доранд дар як ҳафта як одама бепул мебарем ёрем. Мошинои на мошино комфорт нам бародар. Старекс ҳам ҳастай, Шкода Октавия ҳам ҳастай, бо Мазда ҳам ҳастай бародаро. Ядрӯзада иншааллоҳ бо як мошинои нав медорем комфортна. Бо кадомера интересна бошад биёрем нишон дитем. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ва алейкум салом ака. Хеле бародар. Шукр, алҳамдулилла. Шумо соз нас хуб? Шукр. Номерро айҷо гирифти ака? Ай чи ютуби Хори Салоҳ ака. Хеле бародар шароит. Шукр, соз ҳама шароитош ҳастай. Шам бошида ки шумо мерам миём. Ҳазор раҳмат. Компания боваринокай метонем биёин занг занем. Чанд бора мерем ягон проблема, ягон камбудӣ нест. Машоаллоҳ, дар ҳаққи мо дуогӯ боша иншоаллоҳ. Ҳазор раҳмат. Саломат бошем. Бародаро гуфтани ногуфта намонад ки ҳар ҳафта рӯзи ҷумъа як нафара айшоти канали Хори Салоҳ фақат аврат ки эҳтиёҷ дорад ба рафтан, на ин ки ҳама падрият эҳтиёҷ дорад, ҳар ҳафта як аврата ай ҳами канал мақсад мегирем, бепул мебарем, бепул мегирем мебиёрем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.